салом алейкум дӯстонам. Мехостам бо шумо каме маслиҳат кунам то чӣ коре кунем ки ба мардуми Панҷшер кӯмаки сару либос, кӯмаки ғизоӣ, кӯмаки дорувории худро бирасонем. Агар ягон роҳҳо дошта бошад, роҳҳои қонуние ки ба онҳо дар ҳақиқат рафта кӯмаки мо мерасад, зери ин навор нависем, сарҷамъ шавем, ба онҳо дар ҳақиқат чизе кунем, як кӯмаки ночизам бошад кунем. Иншааллоҳ ман имрӯз ба ҳукумати Русия мактуб менависам то да мо ягон роҳ нишон диҳанд ё ки моро чӣ кунанд, ягон тайёрае аз тарафи онҳо шавад ки мо кӯмакҳои худро ба онҳо, ба мардуми Панҷшер бурда расонем. Ба ҳар ҳол ман мавқеи худро дар видеои гузашта гузаштам. бояд ки аз сухан гуфтану аз доду фарёдҳо ба амал гузарем, як амалҳое кунем ки фоидарасон бошад. Хеле додувою балебалегӯи мо кати ягон ҷо ягон обод намешавад, ягон кӯмак ҳам намешавад. шумо ман эҳтиромона хоҳиш мекунам бародарон, агар роҳҳои ягон қонунӣ бошад, роҳҳое ки дар ҳақиқат ба онҳо бурда расонида шавад кӯмакҳои мо, шумо гӯед зери навор навишед. мо сарҷамъ мешавем иншааллоҳ рӯзҳои наздик ва кӯмакҳои худро ба бародароне ки мо ки дар як ҳолати ногувор, дар як ҳолати ваҳшоният қарор доранд, каму беш дастгир шавем. боқӣ дар амони худо бошед. худо ҳифзатон кунад.